нашри навбатии барномаи як рӯзи варзишгар ба шумо бинандаи азиз дар хусуси як рӯзи ҷумъахон абдуллоев варзишгар ва мураббии намуди варзиши айкидо ва каратеи ҷаҳонӣ маълумот медиҳад. ҷумъахон чун дигар варзишгарон рӯзи худро бо амалҳои варзишӣ оғоз менамояд, вале ба фарқ аз дигарон ӯ тамринҳои худро дар тамрингоҳ мегузаронад. тавре дар оғози сухан иброз намудем, қаҳрамони мо дар ду риштаи варзиш фаъолият дорад. аз ин рӯ қисмати бештари тамринҳои субҳгоҳиашро иҷроиши амалҳои хоси айкидо ташкил медиҳад. акнун таваҷҷӯҳ намоед ба маълумотномаи қаҳрамони барнома. ҷумъахон абдуллоев 12 августи соли 1988 дар шаҳри Клоб таваллуд шуда, соли 2004 ба тамрини айкидо ва карате рӯ овардааст. қаҳрамони се каратаи кишвар дар риштаи айкидо камбад мебошад. номбурда борҳо дар семинарҳои байналмилалӣ аз риштаи варзиши айкидо иштирок намуда соҳиби сертификатҳои дараҷаи байналмилалӣ ва дорандаи камарбанди сиёҳ дани якум мебошад. довари дараҷаи байналмилалӣ дар риштаи каратеи ҷаҳонӣ мебошад. намоишҳое ки мо ба шумо пешкаш мекунем, пешниҳод мекунем, ин усулҳои айкидо ва карате мебошад ки дар ҳолати берун худ барои худ муҳофизат ҳамин усулҳои ҳам карате дорад, ҳам айкидо. боз мо пешниҳод мекунем барои шумо бо Ахмедов Рамаҷон. тавре ҷумъахон иброз намуд, дар тамринҳои пагоҳи рӯзӣ бо ҳамтои худ бештар усулҳои ҳимоявиро иҷро менамояд. бояд бигӯем ки дар баробари худ тамрин намудан қаҳрамони барнома кӯшиш кард то ҳар як амалҳои ҳимоявиро бо нозукиҳо ба бинанда биомӯзад, то дар ҳолати рӯбарӯ шудан бо ашхоси таҳдидкунанда ҳаракатҳои варзишӣ кӯмакрасон бошад. ҳолатҳое ки дар берун мо бисёр мекунем, мушоҳидат мекунем, мебинем, ҳастанд бачаҳое ки мисол аз даст меқапанд, сар намедиҳанд, маҳкам меқапанду сар намедиҳанд. дар ин ҳолат чӣ кор кардан? дар кор даста мемонанд, 1 2 ана 3. ябори салом кардан. вақте ки салом мекунанд, сар намедиҳанд, сахт меқапанд, сар намедиҳанд. инҷода ягон чизи хеле ки устод Марихе Уесиба мега истифода бурдани қувваи ҳариф бар зидди худи ҳариф. ҳамин ҳолада ман чӣ кор мекунам? ман ҳана чликма мебардорам, бола всё. мебардорам. ҷумъахон барои гузарондани тамринҳои пагоҳи рӯзии худ 1 соат вақт ҷудо намудааст, зеро амалҳое ки ӯ дар тамрини пагоҳи рӯзӣ иҷро менамояд, аз иҷрокунанда заҳмат ва тавоноии хосро талаб мекунад. аз тарафи дигар қаҳрамони мо дар баробари варзишгар будан боз фаъолиятҳои дигар ҳам дорад ки пас аз анҷоми тамринҳо бояд пайи пешбурди он корҳо бошад. ин тамринҳое ки буд ҳар саҳар бо Раҳмаҷон Ахмедов мо дар толори варзиши саҳар фақат мегзаронем. баъд аз ин ҳастанд корҳое ки дар офис бар дафтару коғаз рафтомаду ва ҳёмон ки дар офис мегзаронад пешниҳод мекунем. акнун фурсат аст то бифаҳмем ки ҷумъахон дар баробари мураббию варзишгар будан боз чӣ машғулиятҳо дорад. аз рӯи нақша соати 9 ҳамин рӯз ман ҳамчун роҳбари гурӯҳи донишҷӯёни
тоҷикистон дар федератсияи Россия дар шаҳри Екатеринбург донишгоҳи Уральский дар ҳамҷо ман ҳамчун раиси хатмкунандагор дар ҷумҳурии Тоҷикистон соати 9 бо роҳбари кафедраи байналмилалӣ Александр Владимирович Пономарёв бо он яке аз нақшаҳои мо ҳастанд ки суҳбати телефонӣ бо видео бо он кас суҳбат дорем аз рӯи нақшавакӣ. И вот они будут сопровождать порядка там 300-400 студентов, которые, ну скажем, с помощью которых наставники улучшают, что надо сделать по жизни, чтобы, значит, человек, молодой человек, который смотрит эту запись, ты как бы наставляешь, должен учесть для того, чтобы быть успешным в своей жизни. Я понял вас. Ну все, давай, спасибо тебе. Ладно, всего доброго. Поддержки, давай, пока, хорошо. Ладно. барои ба анҷом расонидани корҳои лоиҳаи дар боло зикр гардида ҷумъахон нақша дорад то нисфирӯзӣ вақташро дохили утоқи корӣ гузаронанд. пас аз суҳбат бо намояндаи донишгоҳи зикр гардида ба унвони қаҳрамони мо боз якчанд намунаи корҳо ва тартиботи он ирсол шуд ки ин сабаби тағйирот ҷо шудан дар нақшаи рӯзмарраи ҷумъахон гардид. тағйироти аввалин ин буд ки акнун ӯ бояд на то нисфирӯзӣ балки чанд соати дигари пас аз нисфирӯзиро ҳам барои коркарди лоиҳа ҷудо намояд ва ҳамтоёнашро ба ҷамъомади навбатӣ даъват созад. Алло. Салому алейкум. Сози Миралиев Курбонали. Саломатиё хуб? аз тарафи донишгоҳи Уралӣ Пономарёв Александр Владимирович якду ҳуҷҷатҳои доир ба нақшаҳои корӣ равон кардааст ба таври электронӣ. ҳозир ман ҳамин ҳуҷҷатҳо шинос шидаистам. пас аз шинос шудан мехостам ки қатъи худат ҳамчун аъзои гурӯҳ ва Ҳайдаров Баракатулло пас аз анҷоми кор ин ҳуҷҷатҳоро ман ба таври хаттӣ пешниҳод мекунам оиди шинос шудан. агар вақт паво мешуд пас аз анҷоми кор во мехӯрдем, шинос мешудем я масъалагузорӣ мекардем ҳамин ҳолатро. саломат бошед барори кор. ҷумъахон мегӯяд замони дар федератсияи Россия таҳсил карданаш як муддат тамринҳоро дар толори хобгоҳ мегузаронид, вале ин тамринҳо ӯро қонеъ намекарданд, зеро дар толори зикр гардида бо сабаби набудани мураббии айкидо ӯ танҳо ҳамон амалҳоеро иҷро мекард ки аз устодаш Фотеҳ Табаров омӯхта буд. рӯзе дар тамрин ба гӯшаш хабар расид ки мутахассисони ҷопонӣ ба макони зисти ҳамонвақтаи ҷумъахон меоянд то ба дилбохтагони айкидо ҷамъомади таълимӣ бигузаронанд. ин барояш хабари хуш буд ва тазмин гирифт ки дар ин ҷамъомат иштирок намояд. ҳар як айкидоист ки ҳақиқӣ ки бошад ихири семинарро орзу мекунад, меравад баромад мекунад дар ин семинарро. ман чандин маротиба бо ин устод ҳатто ҳамчун укеми мегӯям ба забони ҷопонӣ, ҳамчун укеме ки ду каса кор мекунем, ман ҳамон устод қати кор кардам, ман хеле шод шудам. айкидо чӣ хеле ки устод кор мекунад 70-80 сола ҳамихи кор мекунанд ки ранги ҷавонда. орзу кардем мерафтем дар семинарҳои байналмилалӣ, на танҳо дар як семинар, чандин семинарҳои устода имтиҳонро ҳам устода супоридем, сертификатмонро гирифтем, дипломамонро гирифтем. пас аз муддати ҷумъахон дар як ҷамъомади байналмилалии таълимӣ аз риштаи варзиши каратеи ҷаҳонӣ ки дар Сербия баргузор гардид иштирок намуд ва конфедератсияи риштаи варзиши мазкур ӯро бо сертификат қадрдонӣ намуд ва барояш иҷозати ташкили федератсияи каратеи ҷаҳонӣ дар кишварро доданд. дар ин баробар ба ҷумъахон Абдуллоев дипломи довари дараҷаи байналмилалӣ дода шуд. пас аз ин семинар
дар мо даъват кардем устод ҳаштум дани каратеи ҷаҳониро устод бо фарзандшон омадан Тимофеев Александр Владимирович. Он касо омадан ба ҷумҳурии Тоҷикистон расман даъват карда омадан, даъвати моро рад накарданд. Омадан семинар гузаронданд оиди карате. пас аз ташкили федератсия варзишгарони риштаи варзиши мазкур бори аввал дар мусобиқаи байналмилалӣ иштирок намуданд ва миёни иштироккунандагони мусобиқаи мазкур ба гирифтани зинаи сеюм даст ёфтанд. пас аз расидан ба чунин дастовардҳо корбарони федератсия тасмим гирифтанд то соли ҷорӣ дар кишвар мусобиқаи интихобӣ ва байналмилалӣ ташкил намоянд. барои ин аз рӯи нақша ҷумахон ба ҳайси роҳбари федератсия ҳайати корбарони федератсияро дар соати 16 ба ҷаласа даъват кард. пас аз наздики 2 соати ҷаласа вақти тамрин додан ба шогирдон ҳам расид. акнун қаҳрамони барномаи мо дар соати 18 аз рӯи нақша ба дастаи хоҳишмандон дарси карате меомӯзонад. тавре дар навор маълум аст чун анъана тамринҳо бо гарм намудани бадан оғоз гардид ва дар тамринҳои аввалия хосагиҳо ба назар мерасид. ҳамин бозуфишорие ки тоб хӯрда ки мо кор кардем барои бақувват кардани бадан ва даст аст ки дар вақт дар карате даст бисёр истифода мебаранд, почаи бисёр истифода мебаранд. ин намуди тамрин, намуди усуле ки мо нишон додем ҳатмист барои ҳар як карате. ҳаст пара кор мекунанд барои бақувват кардани ҳамин бозуфишорие, ҳаст тоб хӯрда кор мекунанд барои почаву даст, барои бақувват кардани бадан, бақувват кардани инсон. ин ҳатмист ба ҳар як варзишгаре ки карате машқ мекунад, на танҳо карате, дигар ба ёдам ҳатмист барои бақувват кардани бадан. аз рӯи нақшаи тамриние ки ҷумахон тартиб додааст омода намудани бадан барои тамрин 20 дақиқаро дар бар мегирад. пеш аз тамрин, баъд аз тамрин, дар вақти тамрин мефаҳмонем ки ҳар як варзишгар бояд тайёр бошад. фарҳанг бо қайд мекунам, фарҳанг, таҳммунпазирӣ, бо қуввати чӣ хел тайёр шудан дар кор ҳатмист. вақте ки аз бачаи кӯча ҳар як варзишгар бояд фарқ кунад. чӣ тавр? дар вақте ки дар болои татами мебароянд ҳурмату иззат дар ҷои аввал аст. ба нуги поча мешинем миён рост. ҷумахон яке аз амалҳои муҳимро барои омода намудани бадан махсусан мушакҳои по барои тамрин ин нимнишаст роҳ рафтан ва ҷаҳидан арзёбӣ кард. ба гуфти ҷумахон ин ҳаракати варзишӣ бештар мушакҳои қисмати болои поро обу тоб медиҳад. тарафи рост тов додем, чап тов додем, зарба ба рӯ ба даст. ҳимоя аз зарбаи рақиб яке аз муҳимиятҳо дар ин риштаи варзиш ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ пас аз омода намудани бадан ба тамрин ҷумахон ба шогирдон вобаста ба ин дарс гуфт: суст гирифтан дар кор нест. ҳангоми вақти суст ки мегирем, зарба ки сахт ки бошад мегзарад, агар ки сахтарак мерад мепарад. фаҳмо? рафтем, шиштем, почаҳо пеш нигоҳ мекунанд, мешинем амхел. шогирдоне ки аз аввал ки мо қабул мекунем, мо якум аз вайҳо хурсон мешавем. ягон ҷо тамрин мекардан ё не? агар ки мекардан чаро бас кардан? сабабро мепурсем. шогирде ки вақте ки мебиёяд мо мепурсем ягон бемор ҳаст ё не? маълумотномаи духтур мо ҳатман
талаб мекунем, мегирем. баъд ба бошгоҳ роҳ метавонем. Дар тамрингоҳ чӣ хеле ки бачаҳое ки шогирдоне ки аз аввал машқ кардан таҷрибадор ҳастанд, чӣ хеле ки ваё ки ҳастанд, мо шогирди навро бо мисли ваё тамрин намедиҳем ки бадани вай ҳоло омӯхта нест. тавре болотар иброз намудем, корбарони федератсия тасмим доранд мусобиқаи интихобӣ ташкил намоянд. Аз ин рӯ ҷумъахон дар ин паҳлӯи кори худ ба шогирдон иҷрои шикатаро меомӯзонад, зеро яке аз қисматҳои асосии мусобиқаро иҷрои шиката ташкил медиҳад. ҳаррӯза ман бояд ҳатмист пеш аз шогирдони худ биёям, толорро ҳатман аз назар гузаронидан, тозагӣ гигиена, тозагӣ ҷои аввал. Омада тайёр, худам тайёр мешавам, пасан ҳар рӯз соати 18:00 тамрини мо сар мешавад. Якум гурӯҳ дорем, дуюм гурӯҳ дорем, гурӯҳи хурдон аст, гурӯҳи калонсолон аст. ҳар рӯза кори мо ҳамин аст. Барвақт мебием соати 18:00 бегоҳи рӯзӣ, пас аз кор тамринро сар мекунем. омӯзиши охирине ки дар анҷоми тамрин ҷумъахон ба шогирдон омӯзонид, ин ҳимоя ва зарба задан буд ки 20 дақиқаи вақти барои тамрин ҷудошударо дар худ дошт. ҳар як нақша ва ҳар як ваёе ки мондагием барои худамон ҳаррӯзада мебинем чӣ тавр амал гирифт, ба таври мусбит ё манфӣ, хуб буд, бад буд, безеб буд, ҳар як паҳлуашро меомӯзем. Агар ки безеб бошад бо хушрӯтар хубтар мекунем. почаи роста баланд 10 бор мебардорем. 1 2 3 4 5 6 и почара бардор ирамон берсам. 7 8 9 10